ассалому алайкум дӯстони азиз, салом ба ҳама мардуми сарбаланди тоҷик. Умедвор ҳастам ҳар як шумо сеҳат саломат ҳастед. ҳама каса хуш омадед ба канали Ҳафта Душанбе. ва дӯстони азиз, дар навори имрӯза тасмим гирифтем ки қисми дуюми навори Nexio-ро ба навор бигирем. шумо бошад дӯстони азиз, любителои Nexio дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. дастгирӣ аз тарафи шумо чи ҳастед дӯстон? танҳо лайк мондан ҳастед. хоҳиши зиёд дар ҳамат лайкҳоро бизанем, бетараф набошед. нафарои толу меҳмон ҳастед, хоҳишмандум дар канал подписатсия кунед. навора бошад ногзаронда то охирш тамошо кунем. беҳтарин навоштага иншоалло маъқултон мешава. рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор меброяд. агар ягонтатон ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чи намуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотҳояшро дар ватсаи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. курси рубл дӯстони азиз дар рӯи экран меброяд ва инак мо навора сар мекунем. тамошои бо фароғат ба ҳар яки шумо хоҳонем. бардори азиз, инак навори Nexio-ро шурӯъ мекунем. любитело ҳатман лайкҳоро бизанем, фаромӯш накунед. ва якм Nexi фурӯшимон дӯстони азиз, солаш 2002 солаи объём моториш 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, рангсафед, кузов седан. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне Қурған. нархи мошин 26000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробка, передача, кузов, хадавои часп, хулас ҳамаш қоидавӣ. салон тоза. ҳуҷҷатҳош дӯстони азиз то 14/04/2026 муҳлат дорад. утилизатсияам дорад. мошин дар Қурған, бозори Ҳоҷи Шарифда қарор дорад. марҳамат, занг занед дӯстони азиз, илтимос карда беҳуда занг назанед. мошин алиш умуман намешавад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш барои маълумоти бештар дар рӯи навор меброяд. марҳамат, дар тамос шавед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт кунед. бардори азиз, навора идома медиҳем ва дием Nexi фурӯшимон солаш 95, объём моториш 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, кузов седан, дисково простои. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне Қурған. нархи мошин 8000 сомон. беёнояд нархи арзон, чӣ қадр ки мошини арзон бардор дархост мекардед бари шумо. соҳибаш мегӯяд срочно мошин фурӯхта мешавад, боз ҳам арзон мекунем. мошинча мегӯяд Нахадвай дар Калхозобод қарор дорад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор ҳаст. марҳамат, занг занед ва маълумоти муфассалтарро дарёфт кунед. нокуфта намуна бардор ки шумо дар чӣ намуд мошин лозим мешавад, ҳатман дар комментариya нависонед ва мо иншоалло дар навори оянда ҷойгир мекунем. бардори азиз, навора идома медиҳем ва сеюм Nexi фурӯшимон солаш 97, объём моториш 1.5, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг сервиси, кузов седан. мошин бардори азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 18500 сомон. соҳибаш мегӯяд мошина моториш 100, техас мотор, утилизатсия дорад. 4 дар электропакет савдорам мешавад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мондагием. марҳамат, дар алоқа бироед ва қатъияка савдо намоед. бардори азиз, навора идома медиҳем ва чорум Nexi фурӯшимон солаш 93, объём моториш 1.6, сӯзишвориш бензину газ, кузов седан. мошин бардори азиз қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархи мошин 20000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин техас мотор то охири сола дорад. утилам дорад. балонош навай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор меброяд. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳибаш дарёфт кунед. дӯстони азиз, панҷум Nexi фурӯшимон солаш қайд кардаги нест мутаассифона. объёмиш 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг сервиси, кузов седан, дисково бошад, простои. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин бошад 20000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин мотор, коробка, ходовоиш 100, газ, бензин ҳардуш кор мекунад. 4 баллон нав, задни камера, монитор, хулас ҳамаш қоидавӣ. колонкаҳои оригинал. тонировка дорад. техас мотор бардор надошта, утилизатсияам надорад. савдо дар назди мошин мешавад ва мошин срочно фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор ҳаст. марҳамат, занг занед ва маълумоти муфассалтарро дарёфт кунед. нокуфта намуна бардор ки рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор меброяд. агар ягонтатон ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чӣ намуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотҳояшро дар ватсаи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. шашум Nexi фурӯшимон солаш 96, объём моториш 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг сафед, кузов седан. мошин дӯстони гиромӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 11500 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин ҳуҷҷати солона утилизатсия дорад. номерош транзит тайёрай.
одамои бекор ғам натен мега мошин срочно фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. бордорои азиз, навора идома диҳем ва дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. ҳатман лайкҳои бепула бизанед. нафарои толу мемонед, хоҳишмандам подписатся кунед. ва ин экси наватимон бордорои азиз, солаш 96 абё моторш боша 1.6 сӯзишвориш газ, бензин, коробка механика, ранг мокри асфал, кузов седан. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне Регар. нархи мошин 15000 сомон. соҳибаш мега мошин 1 сол ҳуҷҷат дора, утилизатсиярам дора, боз муомиларам мешидай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор ҳаст. бордорои ма марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро дарёфт кунед ва қатъияка савдо кунед. Inex 90 солаш 96 объемаш 1.5 сӯзишвориш бензини холӣ, коробка механика, ранг сервиси, кузов седан. мошин бордорои азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне Қурған. нархи мошин 22000 сомон. соҳибаш мега ки мошин дар ҳолати хуб қарор дора, утил дора, ҳуҷҷати солонарам дора. сурӯш асум дар коре фурӯхта мешавад, боз муомиларам дора, муомила камтар. бордор рақамҳои соҳибаш барои маълумоти бештар дар рӯи навор мебирояд. хоҳишмандо бошад занг занед ва маълумоти аниқро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. бордорои азиз, навора идома диҳем ва Inex 90 солаш 95 абё моториш 1.6 сӯзишвориш бардоро, гази холӣ, коробка механика, ранг сафед, кузов седан. мошин дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. нархи мошин 14500 сомон. соҳибаш мега мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. краскаи нав, химчистка кардагӣ, балон хадавоиш 80-90%. ҳуҷҷати солона утилизатсия надора. рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мондагӣ. марҳамат занг занед ва маълумоти муфассалтарро дарёфт намоед. бордорои азиз, навора идома диҳем. дастгирия фаромӯш накунед, лайкҳоро бизанед ва навора то охириш тамошо кунед. зиёда аз 12 та нексера навор кардагием ки иншоалло маъқултон мешава. ва ин некси 90 бордоро солиш 96 объемаш 1.6 сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг сервиси, кузов седан. мошин қарор дорад дӯстони азиз дар шаҳри ҳисор. нархи мошин 16000 сомон. соҳибаш мега мошин документ надора, краска сӯхтагии мошинча мегарда. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебирояд. марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро дарёфт намоед. ёздаҳум некси фурӯши мо дӯстони азиз, солаш 95 абё моториш 1.6 сӯзишвориш бошад, бензин, газ, коробка механика. дӯстони азиз, ранг сафед, кузов седан. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷалилдини Балхи. нархи мошин 12000 сомон. соҳибаш мега мошин садай, балонош созаи хадавои нав кардагӣ, мотор созаи дуд намекунад, утилизатсия дора, солона ҳуҷҷатам дора. рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мондагӣ. марҳамат занг занед ва маълумоти муфассалтарро аз худи соҳибаш дарёфт кунед. бордорои азиз, навора идома диҳем ва ахирон некси фурӯшимон солаш 96 сол абё моториш 1.6 сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг сафед, кузов седан. мошин бордорои азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 12900 сомон. соҳибаш мега мошин срочно фурӯхта мешава. мошинча нав, краска кардагӣ, мотор сад, коробка сад, документ надора. бордор рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебирояд. хоҳишмандо бошад занг занед ва маълумоти аниқро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. хоб бордорои азиз, маҳмаи навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. мисли ҳар вақта дастгир кардаи моро фаромӯш накунед. бордоро ҳатман лайкҳоро бизанед, дар канал подписатся кунед, зангулаи каналро пахш кунед ки шитоби ҳаррӯза наворҳои мо бохабар шавед. ва нафарое ки моро то охира тамошо карданд, дар комментария даромада 3 то 4 зер кунед ва мо мефаҳмем ки шумо моро то охира тамошо кардед ва ҳатман миннатдории худро баён мекунем. ногуфта намона бордорои азиз ки рақамҳои ватсапи мо дар рӯи навор мебирояд. агар ягонтатон ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чинавон маълумотлот барои реклама кардан дошта бошед, пас бурад ва маълумотиашро дар ватсапи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. боқи дӯстони азиз дар паноҳи алло бошед. навори наваш дад кунед. хайр.